Шаби хуш. Ту гуфтан гирид. Мана дадом маҷбур кардан, ки розӣ шавам. Бахшиш, ман ту муҳаббат дода наметавонам. Мана дадом маҷбур кардан, ки розӣ шавам. Вай, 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 Худо бахтакатон этиҳад. Саҳаритон аз шеринӣ сар шавад, гуфтам. Шумова букет аз зефиру бельгийский шоколад заказ кардам. Амирҷон кади ҳардутон шида мехӯритон. Агар маъқул шавад, гӯед, ман Мариям Кандиспа боз заказ мекунам. Худо бахтитон этиҳад. Бито омда бенто, якта якта. Раҳмат. Гирами майна. Хестон, хестон, бенто. Бен рафта меоншон дар кат. Ман қинсини меарзидагит я чиққа салом тиян кам. Раҳмат. Хушбахт шуд. Ҳама ҷо худшо медонистига. Якта анҷом куни ним соат физ физ бибурам. Сали қошуқ овоқдан мекушоидми, ҳичми? Ман ту муҳаббат дода наметавонам. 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 Мана дадом маҷбур кардан, ки розӣ шавам. А, худо, куҷо гум шудтон? Битон дарори маку иное. Дарори маку мондуштам. Бит бошо. Мана, Амирҷон, қабул кун. Худо, рафтима? Духтарам, ҳамаша медонам. Акун хони дарата мин, шавҳарата мин. Сабр кун, ҳамаш нағз мешавад. Дӯстони азиз, инами духие, ки дар рӯи экран мебинем, барои шумо бепул тӯҳфа карда мешавад. Инами духиро подарка метиҳандтона, бозам дар болош 500 рубли дига. Вақте шумо дар кор ҳамин ширкати Фаберлик дар регистрация мекунед, ҳозир инами данный момент 500 рубл дар счёттон мебиёяд ва анами духи аз тарафи ширкат шумода тӯҳфа мешавад. Яъне бепул, шумо ҳеҷ кор накарда, соҳиби инами қадар тӯҳфаҳо мешавед. Дӯстони азиз, бо Нилуфар бимонед. Нилуфар шуморо роҳи корро нишон метиҳад ва чӣ хел кор кардан аз ширкати Фаберлик мақсад ёд метиҳад. Уна бесум ҳам подаркаҳотон метиҳад ва ҳам шуморо обучать мекунад кора. Ана дар ширкати Фаберлик кор кардан бепулай. Ана чӣ хеле ки медонед, инем подаркаҳоро бепул метиҳадтона ва ҳам дастгирӣ мекунадтона, ки соҳиби вай шавен, звания шавен. То директориам мисол ёрдамтон метиҳад. Баъди вай худтон осуста осуста ҳаракат мекунед, не ки бо ҳамтон осуста осуста ҳаракат мекунед, не ки бо ҳамроҳии Нилуфар. Нилуфар дастгиритон обязательно мекунам. Духтаро, то ҳар 21 рӯз пас 20 000, 30 000 сомонӣ пул кор кардистиян ҳамино. Ҳамин кор дар ширкати Фаберлик чӣ қадар осон шудагай ҳозир, ки ягон кас шуморо маҷбур намекунад, ки харид кунед, не хали чи, фақат ба команда кор мекунед. Дӯстон, нигоҳ кунед, ҳозир агар шумо регистрация кардем, 500 рубл мегиред, плюси инаи духира шумо ширкат подарка мекунам. Барои регистрация кардан, барои беҳбудии ҳаёти шумо мо гап мезанем. Мақсад, медурен, кор мекунед, ҳам подаркаҳо мегиред ва ҳам гуфтиам гапҳо, сумдор мешавед. Бисёр духтарон миллиардер шудаган аз пиши ҳами Фаберлик. Барои ин, дӯстони азиз, фикр накарда, марҳамат, будурен, нависед Нилуфарда, кора шурӯъ кунед.